ماشین کهنه و مجهز با جنگافزارهای نو حرکت دشمن در فضا را نظارت می‌کند. Плюс прийняв, все чисто, їдемо. роҳҳои туркашида сарбозонро аз ҳамлаҳои паҳбодҳои кушандаи русия дар канори шаҳри покровск муҳофизат мекунанд. ин дастгоҳ наздик омадани дрон ё паҳбодро маълум мекунад ва ҳатто мебинад ки дурбини он чиро ба навор мегирад. мо ҳарчиро ки дрон мебинад мебинем. фаразан агар паҳбод моро бинад ки беҳтар аст набинад, мо худамонро дар монитор мушоҳида мекунем ва мефаҳмем ки паҳбод моро аз фазо мебинад. агар худро дар монитор бубинем, метавонем ҳар чӣ зудтар аз мошин берун омада аз он дур шавем. сарбозони бригадаи 68-уми тӯбхонаӣ мошинро зуд пинҳон мекунанд то аз ҳамлаи паҳбодҳои русӣ эмин бошанд. На данный час их немає. У нас вночі по 2-3 штуки. шумо ба истилоҳ хуштоле ҳастед ки ҳоло ҳеҷ кадомаш инҷо нестанд. шабҳо 2-3 паҳбод аз болои сарамон мегузаранд. моро бо дурбинҳои ҳароратӣ шиносоӣ мекунанд. ҳар вақт садояшонро мешунавем, дар паноҳгоҳҳо пинҳон мешавем. раста бо бомбҳои ҳидоятшаванда мезананд. ҳар субҳ аз соати 9 мезананд, яке паси дигар. гуфтугӯ бо сарбози маҷрӯҳе ки аз ҷанг баргаштааст қатъ шуд. нерӯи барқи тӯбхонаи худкор тамом шуд. Або десь перебило його дверкою там чи ще чимось. Він закоротив. баъди таъмири босуръат сарбозон ба ҳадаф зарба мезананду зуд дар истеҳкомашон паноҳ мебаранд. Попрошу пройти в наши скромные апартаменты. сарбозон дар ин ҷо мунтазир мемонанд, чун мумкин аст душман макони тирандозии онҳоро шиносоӣ карда бошад. И тоді починається фестиваль. اکنون به اصطلاح فستیوال سر می شود. حمله به آنها یک چیز است، حمله جوابی آنها چیزی دیگر و بسیار با شدت. Емоційно. ба гуфтаи генералҳои украин дар ҷабҳаи ҷанг дар покровск нерӯҳои русия назар ба ҳар ҷабҳаи дигари ҷанг бештар зарба задаанд.